Хайна бародаро, нагардем. Вообще Москвада ина 11 000 ҷаримам кардан озӣ. Ай қарма нигоҳ сета банан хӯрдум озӣ. Оз ман ина документ дорам, ина 86 000 дама ина. Ман сигуня газгӯ. 86 000 да документ кардагим. И то ина инҷа пропуск меган, чӣ меган, била. Гуфтан Ина хар саго. Ина сагора десенам. О, 11 000 рӯз ман хай бурам мара. Баъд ман нафаҳмидам, ҳамин пропуска ма инем таи пропуск дорум, ман хиёлам пропуск шинамияй. Ман буромадам ба ҳамин гаштам. Ин пропуски ҷои кор дуромаданак будай, била. Ман хиёлам ҳамин ба инамин гаштам ки қабдан намтари 11 000-ро задан. Всё. О, мезан оз баз задан даме бия била 11 000 ма айди чум кор накесим била худам. Чӣ кунам ма била? Команди нигде не работаем, била лой айди ҷой охир. Э, била. Чо карди сигун? Штраф кардана? Била. Била безе. Бач хеле мекунӣ, меспори ира, намеспори? Эй, никак случай, ма вообще ба кара намегирам ира. Чо? Агум айда намеспор, ма айди ҷой дай бе пули худам ховум озӣ. Никак случай че? Ни в коем случае, бро. Намедонам, братан. Никак случай. Намеспорумш, братан, ба кара намегирам. Даф шавам гӯ ягум. Чанд сум штрафт кардам? Намедонам, 5 000 11 000 гуфтам. Ай ма бо чапки президент фукбанда итаре чиз омадан нест. Барои наму 3000 барои перчатки задан, короче, 5000 барои фукбанда. Онам чита меброварди? Милтула? Клинотари мондаги. Магазин даромада буд. Била пиздец. Ай, короче, штрафуно намеспори, Эй.